Айнур тарзанаку. Дахтер ира уже хурдан. Страшнигиш кам намешавам. Лавойки там онда. Ранги лавой ботекс кадай говори. Ё инки ягон газ да пушти татуировка кадай е. Каморник агар ягон ҷудо ёфта бошен, нависем ман мерам видео мекунам ша. И пушти калашай. Бародаро омада, салому алейкум, хуш омадем ба канали Сим Шарипов ва бо шумо ҳастам ман Муҳаммад Шарипов. Бале, шумо бештар дӯст медонед видеои тарснока, не ки мо ҳамаи мо медонем ки бисёри вора фейк карда мешавад ва асоси воқеӣ метавонанд ки бисёриаш дошта набошанд. Но всё-таки мода интересное. Но раз ки ҳамихе чизо интереснее, мешавад ки бо чизоеро тамошо кунем ки более реалистичнее. Яъне ки дар видео тамошо мекунем бародаро як чанд чизоеро ки рӯғошон ба рӯи одам монандай. Отец. Интереснее боша бародаро марҳамат тамошо мекунем ва пешай тамошо кардани барнома ссилкае ки дар комментария видео закрепиш дегия метавонед шумо ба ссилка гузашта дар бурди ҷанговар бозингаро сумкор кунед ва ба промокод метавонед ки бонус ба даст биёрен. И бонусам метавонед шумо бозӣ кунед. И бародаро обычный тортанакай ва аз другие обычный тортанак метавонад ягон чизи ғайриоддӣ нест. Не ки вақте ки бародаро ай пеш нигоҳ мекунем дар қафаси синаш як рӯи одам ворӣ метавонад. Бале, и чӣ хеле ки маълумай аз расположении ҳами тортанак и пушти калашай скорее всего. Но как никак чӣ хеле ки боша рӯи одам да монанда бо рӯи занак да. Чӣ бака? Чумаки? Усуш тортанак. Ва марҳамат бародаро боз як тортанаки дига ки рӯи одам дора дар Гонконг ба навор гирифта шудагие. Марҳамат бародаро шумо дар ин видео паукиро мебинед ки аз дидани ман намедонам шумо худтон чӣ хеле кардасин, не ки бисёриёр хеле сахт тарсидан. ва ҳар кас нисбати ҳар гап мега ки чиба мисол монандӣ мекунад дар рӯи одам ба як гуфтае ки как ҳастам ку чизои хамелеон ки ҳар ранг мегиранд и барои маскировка типа паукда ки дар байни одамо зинда монад. Но ман намедонам бародарояш хеле чӣ бахай дига паукҳо хеле маскировка намекунанд. Чумаки? Ва кадом одами қавда майда метавонад. Ну ман фикр мекунам ки ягон зашташ намекунанд, наоборот агар хеле чиро бинанд мезананд ягон занқай мекушанд шо. Ай тарса. Типа тортанако фикр мекунанд ки одамо чизе ки даво монанда намекушанд шо. Наоборот ба фикрам. И бародаро кирмай ки ба рӯи одам монанда. Ира дар Бразилия меёбанд бародаро. Чӣ хеле ки десем бародаро и кирмай обычный кирмай не ки чишмои калон дора ва лавои ки там монанда. Ранги лавои ботекс кадай говори караҷи бародаро. Ба фикрам ки помадам кадаги. Ва и бале бародаро дар рӯи одам монанда, но именно кида намедонам. Шумо бародаро дар комментария бинависен. Ва и аз ҳар ракурс ҳар хел выражение дора. Мисол ай бар дига хел метавонад ай пеш. Хай шумо худтон бинед бародаро. Ва экспертое ки области ҳама хел чизода мегӯянд ки ин намуд чӣ кардан защита киримдаки паррандара, яъне ки як хеле кунаки рагум зана надонад чие. Яке ба фикрам ки парранда фарқ надорад калаю чӣ хеле аста неста ҳаҷмаш тоғри бигира уро мехӯрам. Як истиқоматкунандаи Хитой як карпи хеле ғайриоддиро ба навор мегирад. Скорее всего уже шумо фаҳмидем ки чӣ намуда барое ки барномаи мо чӣ хеле медонем шумо ва марҳамат бародаро худтон тамошо кунед. Бале ӯ кирм агар бинӣ надошта боша ира тамошо кунед ки биниам дора. Ва бародаро дар ҳамин видео овози занакое ки ба навор гирифтаган камера кардисан хеле тарсидаган ва иш тарафиш савол метаги ки метавонист моира бихӯра. Ки метавонист бихӯра бародаро шумо дар комментария бинависед. Ман ник фикр мекунам ки дар Хитой ира уже хурдан. Это точно. Бародаро специалисто оиди ҳамин чизо мегӯянд ки просто дар ҷое ки мо десем типа ранги чишум метавонад ҳамон хел краска дора. Ҳамон мисол ҳамин доғое ки дар пуштош ҳаста ҳамон дар рӯшай. Не ки баъзеҳо мегӯянд не и реална чашмошай дар ҳам боло. Дар ҳавлишон як оила аз Техас як чизи ғайриоддӣ меёбанд. Ну нахер. Отец. Яъне ки ира мавҷудоти аз дига планета меган хичон ки чен як қимғизаю не ки рӯи одам монанд дора. Ҳатто ҳаму панҷаҳош яъне ки пош чиликҳои дароз да монанда ранги дастворӣ. Ва ин оила мегӯянд ки яъне ки ба гуфти хичон ки ин мавҷудоти ки аз дига сайёра омадагие аз дуруни алафҳои ҳавлишон ёфтанд. Аслиро ҳеҷ кас намедонад аз киҷоа, не ки просто ӯ дидагӣ нестани хел чиза мисли ба фикрам бисёриҳои шумоам агар якум бор диста бошен бинависен якум бор, не ки агар ягон ҷудо ёфта бошен бинависен ман мерам видео мекунам ша. Нет.
скорее всего надоест. Вам вақте ки якум бор мебинам мега я дига планета. Ну естественно логично бардор чизе ки мо надоем да и планета аст ки ай дига планета намедонам. А фикри учёниё боша бародаро олимо амия ки и просто кирми оддия ва аз таъсири бади ҳавора ҳама хеле мутатсия шудага. Ва бародар тамошобино бисёриёшон меган ки просто фейкай, яъне ки дуруғияй, просто ҳама хеле чизи резинияй ки реалӣ метова. Аз шумо чӣ мегем бародаро дар комментария бинависед. И пиша ки бародар дидестен, бале за счет того, что ям пашми руш камтари хеле чияй, яъне ки руш ранги обычный пишаковати низа хай ҳаворай 100 миллион просмотр мегира бародаро дар интернет и видео. Яъне ки одаморо хайрон мекунад ба суроби рӯи худаш. Баъзе одамода ин маъқул шуд, баъзе одамо ай тарсидан ва баъзео соҳибоиро гуфтанд ки кино ужас дамониш. Шумо чӣ фикр дорем бародаро? Киҷо дамонем пишака? Намедонам. ва баъзе ҳама хеле мнениёи буданд ки бисёриҳо мегуфтанд ки и ҷодугарай, зани ҷодугарай, просто намуди пишак карда ихча. Дар зоопарки Чжэнцзин чӣ хеле гуфтам? Короче, ҳамахе бародаро як маймуни ғайриоддиро ба навор мегиранд. Яъне ки чӣ интереснаи одамое киро ба навор гирифтанд, меган рӯи ӯ ба одами монандае ки дар ягон проблема задагия, ягон, яъне ки бародаро шумо нигоҳ кунед, мисол дига маймунҳо чӣ хеле гаштесан, и боша яхе фикр дорад, типа қарзорош ба сараш омадиянд. Ва одамои ҳам зоопарк мегӯянд ки тамоми ҳаёташ и барои амра ёфтан танқисӣ мекашад ва ин маймун хела гизалай. Ну фикр мекунам гизалагиш на ба хотире ки одам дамонанда, я ба хотире ки амра наёфта худаш деқа вақт. Возможно ихешам. Мумкин шумо фикр кунед ки чӣ хеле чизи майдак метавонад ки ғайриоддӣ боша ё ин ки тарснок боша. Ну то ҳамун дараҷаеро ки рай пеш набинем. Яъне ки бародаро вақте ки видеоро наздик мекунем, хуб дида мешава ки пуштями ба намуди одам монанда. Бини, даҳан, лабо, чашм, қошо ҳамаш дар рӯи одам монанда. Бародаро шумо бинависед фикратона. И просто совпадение ҳами хел. Не думаю. Просто ҳами хел узорай мумкин дар пушти ҳами чиз ки хем узорош ба рӯи одам монанда. Ё ин ки ягон чиз дига. Ё ин ки ягон газ дар пушти татуировка кардагие. Ман намедонам бародаро. Шумо фикратона дар комментария нависед. бале бародаро иш ягон ҷондор нестай, не ки страшнигиш кам намешава. Я одаме ки дар наздики ҳами ҷангал зиндагӣ мекунад, ҷангалда прогулка мекунад ва ногаҳон инами чиза мебинад. Разница и дарахт дар чие ки аз дига дарахтҳо ки бале медонем ки вақте ки дарахта ягон чи мемонӣ қолаб мегирад, суроби ҳамвори мешавад, не ки чӣ метавонад ки дарахта маҷбур кунад ки и хел намуд бигирад. Яъне ки аз ҷои кафидагии дарахт ҳамин хел чиз буромадагия бо даш гарданаш метавонад, мисли ки аз байни ягон чи одам калакаш деста бошад. Ба фикрам ира агар ягони хеле торик қариб торик деста бошад, ҳам хеле дабинӣ чӣ гап мешавад? Нависем бародаро дар комментария. Дар Южной Корея як шаҳрванд инами хел моира ба навор мегирад. Хай ба отличие мои аввалинае ки дар видеои аввалина буд, увори страшен нестай, но монандаи одамда. Вале бародаро нав мумкин шумо ҳам дар мултикои дагӣ бошед ки моҳияи гап мезана, мисол одам да монандӣ дорад. Дар ҷа реал нишадиден. И дар аквариуми як одам зиндагӣ мекунад бародаро, ӯ ҳамсояш дар ин бора бисёр гап мезананд, леки ӯ намехост ки аввал ҳамада нишон медиҳад. Хай ба охирона нишон медиҳад. Ягон бор бародаро шумо дидагиен дандонои одама дар даҳани калмар. И реални калмар бародаро ки дар даҳанаш именно сохтори дандонои одам ворид мешавад. И ранги кадрои кинои ужасӣ шид ба фикрам. Но дар асл бародаро и дар намудами хеле страшни метавад, дар асл ё просто лавошанд. Вот это поворот! Дар асл бародаро ё нул доранд, но ҳамин намуд лавош ӯра баҷо мекунад. Яъне ки ай дандонои тарза не, ай нурш тарза накун. Бародаро фикри ҳақиқатан дар комментария даст навис кунед. ва видеои нава интизор бошен. Ҳамада хайр то видеоҳои оянда. Бародаро мо як туҳфа придумат кардем дар одамое ки дар конкурс иштирок мекунанд, яъне ки одамое ки пешакӣ билет гирифтагия ӯ одам и кор метавонад ки дахл дошта боша ва одамое ки баъдан билет мегирад и одам.
یعنی گالاکسی S20 Ultra صاحب تلفن همه آدم میشه که در همین کنکورسی ما از همه بسیارتر بلیت گرفتگیه. یعنی که باردارا در کانال ما کنکورس رفته است. در کنکورس بغیر از تلفن پدرکوی ای پدرکای کسی بلیت بسیار میگیره یا همون میگیره. بغیر از با 86 تا دیگه پریز باردارا. یکم جدا خونای در شهر دوشنبه، دیگه جدا سچکای با یک سچکای دیگه، با یک اوپلای، با یک اوپل دیگه. کراچی دو تا سچکای باردارا، دو تا اوپلای. باز شما ویدیوشو میبینین. یک نکسیای 50 دونه تلفن سامسونگ A10 30 دونه تلویزیونی دیاگونالش رزمری 32. چه خیلی شما میتونید که در این کنکورس اشتراک کنید باردارا. در روی اکران شما باردارا نمره کارتای در نام و فامیلیای کیای کارتا همش نوشته شده و نمره واتساپ. شما چه خیلی میتونید در این کنکورس اشتراک کنید. یک بلیت 700 روبل نرخ داره باردارا. آبشی 3800 بلیت در این کنکورس. یک بلیت 700 روبل نرخ داره. سوم بلیتونا در امی نمره کارتا میگذرونین. مثلا اگر شما یک چند بلیت گرفتنی باشین شرط نیست که عدل 700 با 700 با 700 اما حسابش میکنین 700 مثال چند تا کی گرفتنی باشین جنبش میکنین یک بار میگذرونین. چکی وقتی که شما دست بیر بانک پریواد کردین چک میاد شما در مثال چک هم میگیرین در همین واتساپ روی میکنین. از اون طرف انتظار شوین بلیطای شما را مینویسن میتن.